Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ассалому алейкум ба кулли мардуми ғариб. Умедворум ҳар як шумо тансиҳату хонободен зинда сарбаланд бошен. Бордуруи азиз, дар навори имрӯза навора ҳар якташа хонда комментариёра бари шумо пешниҳод кардем. Беҳад навор дарозтегай 5-6 соата заҳмати моштегай ҳар якта пеше навора сар кардан. Ҳамватанони азиз, як дона лайк бе плай бе ҳичи ба хотири пешравии канала, ба хотири меҳнати мо ҳатман лайка гузорен бе ягон переживат кардан. шахсоне ки мемонем подписатсия кунед, навора тамошо кунед. Тамоми намуди мошинаҳо, мошинаҳои боркаш, мошинаҳои паст, баланд, ҳама намудаш ҳаст. то охира тамошо кунед, фикротонро нависонед, 3-4 бори нависонед кадом мошина мехоҳед дидан. Обязательно мо боз бар шумо пешниҳод мекунем. хоҳиш мекунам, хоҳиши тиллоӣ, навора танҳо то охира тамошо кунед. мошинаҳои беҳад арзон баҳри шумоанд. зиндаву сарбаланд бошен. рафтем навора тамошо мекунем. як бор дигар салому алейкум бардуруи азиз, ҳамватонони азиз. шахсоне ки мепурсен ки рақамҳоро мо барои мошиноро равон кардан, рақамҳо дар рӯи экран ҳастанд. танҳо WhatsApp дорад, танҳо WhatsApp дар равон кунед. иншоалло ки мошинаҳои шуморо дар рекламаи оянда мемонем. худованд нигоҳбон, ҳатман дастгирӣ кунед. раҳмат барои дастгириётон, барои шахсоне ки лайк мемонем, поддержка мекунед. зинда ва сарбаланд бошем. ба ҳаматон тамошои пурфароғат. дӯстони гиромӣ, навори моро ҳатман то охира тамошо кунед. лайк ҳатман шавад, зеро ки беҳад мошинои арзонаи боваридорум ба ҳар яктат маълум мешавад. якум мошини фурӯши бардуруи азиз, Opel Astra F8 дар кузифи универсал бисёртар дархост карден. бардуруи азиз, соли барош соли 1992 май, объём мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газак, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар вилояти Хатлон, ноҳияи Хуалинг де бардуруи азиз, 9,500 сомон нарша мега, 54,000 рубли рӯз мешавад. камтарак кор дорад мошин. рақамош дар рӯи экран ҳастанд, метавонед бо занг занед, бо бисёртар маълумотро аз худшон дарёфт кунед. фақат беҳуда занг назанед бардуруи азиз. шербачаҳо ҳатман лайк ҳамонед. хеле мошино бисёр мешаванд, мошинои арзон. ҳатман лайк ҳамонед. фикротонро дар комментария нависед, намеранги дига бардуру нависед. обязательно 3-4 бори мо обязательно ки бар шумо пешниҳод мекунем мошина мехостагитона. як бор нигоҳ кунед бардуруи азиз, лайк ҳатман монед. як бор нигоҳ кунед, 75% шумо қариб ки дар канали мо меҳмонед. илтимос бардору подписатсия кунед. мо иншоалло ки дар хидмат шумоем. танҳо мошинаи арзонро баҳри шумо пешниҳод мекунем. дар комментария якчанд бародар нависта буданд ки ягон 07 соз пешниҳод ки солош нав. ина бардуруи азиз дастрас мошид бартон пешниҳод мекунем. ваз 2107 соли бароши соли 2008 май бардуруи азиз, объём мотори 1.7 полисейский заряд, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техники, умуман газ заги нест, газ хати умуман гаштаги нест. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад дар шаҳри Душанбе бардуруи азиз. нарша 18000 сомон мега, 108000 рубли рӯз мешавад. хоб соҳиби мошин қайд кард ки мошинчаст ҳастанаш беҳади бад соза, ягон камбудӣ надорад. мотор, инжектор, магнитофоно, колонкаҳо, харбуза заги мақсад хулоси гап системаи музикаш беҳад расход кард. чихолакҳои нав задагай мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатҳош ба наздикӣ буд мешавад. касе ки харидоре марҳамат метавонед бо бардуруи азиз занг занед, маълумоти бисёртар аз худшон дастрас кунед. навора идома метаҳем. ҳатман фикротонро нависед, кадом мошина мехоҳед дидан. бардуруи азиз, мо обязательно ки дар хизмат шумоем. мошини навбатӣ ваз 21099, ранги арвахтаи советско аввал сар мекунем. солуш соли 2003 маи 99 бардуруи азиз, объём моториш 1.5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллон қади дискачаҳо пачканд бе ягон камбудӣ, задагӣ пусидагӣ, краска бе сарапина. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорад. як бор дига такрор мекунем. 11000 сомон нарша мега, 66000 рубли рӯз мешавад ва бозам савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки фавран пул лозима, фавран фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтан мошин тоза ҳакай, ягон камбудӣ надорад. илтимос беҳуда занг назанед гуфтагай. рақамошон дар рӯи экран, касе ки харидоред марҳамат метавонед дар тамос. ранги арвахта шерои нар бачаҳои ча ҳатман як донаи лайка мемонем. беҳад ҳамин чиз муҳима ки мода лайк подписатсия, ҳар яктатон подписатсия кунед, дарчи навора тамошо кунед. беҳад мошинои хубанд. навора идома метаҳем. якчанд бародар нависта буданд, бисёр нависенами Lada Priora ина бартон пешниҳод мекунем. мо Lada Priora соли бароши соли 2009 май бардуруи азиз, полни 16 кг берунаш,
Объёмотор як гафтай сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Данғара бардур азиз 28000 сомонаш гуфтеса 169000 рубли рӯз мешавад ва бозам савдо карда мешавад. соҳиби мошин харидагае ки ҳолати мошин хубай, мотор, хадавоям бад нестанд, пулоборот мошин завадид мешавад. рақамошон дар рӯи экран аст, имо WhatsApp аст. касе ки харидори аниқ бошен вақт соата билен то ки ҳамин мардум соҳибои мошина бардур азиз вовремя занг занен, вақт соат дер боша занг назанен, то ки инсонро ҳам саргардон накунен. дастгирия фаромӯш накунен ҳатман. ласетиҳо ҳам бисёртар дархост шида буд бардур азиз. хондем ина ласети бартон пешниҳод кардем якта. соли бароши Chevrolet ласети соли 2006 май автомат маҳз гуфтем, ба ҳамон хотир гуфтесем. объём мотораш 1.6 ҳам хидша бардур азиз. ҳам бензиной, ҳам газ ҳардуш кор мекунад ба ягон камбуди. коробка передачаш автомат, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар вилояти Хатлон ноҳияи Вахшда бардур азиз 28000 сомон нарх шамаги 169000 рубли рӯз мешавад ва бо сухан карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин хубай, илтимос харидори аниқ занг зананд. рақамошон дар рӯи экран мондаги, касе ки харидори аниқан занг занед бо ҳамин сурatan маълум аст состояние мошин. хуб шероинар, мошини навбати Daewoo Matiz бо хости шумо соли бароши соли 1999 мебошад. Matiz объём мотораш 1 газ сӯзишвориш бензин, газай, коробка передачаш боша механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ҳолатиш беҳад хубай қарор дорад. дар пойтахт шаҳри Душанбе мегардад. 16000 сомон нархи Matiz гуфтеса 96000 рубли рӯз мешавад ва боз ягон суҳбати дига ҳам карда мешавад. агар харидори аниқ бошем бардур азиз, соҳиби мошин қайд карда ки мотор, хадавой ҳамаш бе ягон проблема, замбурай, краскашам бецарапинай, хулоси га мошин кам гаштагай, нагрузка бисёр додагӣ несташа. рақамош дар рӯи экран, касе ки харидорен дига ягон бигем пили калон намегзарам бардур азиз. илтимос касе ки занг заден, мақсад равен бинем, баъз айпешӣ савдо кунем. дӯстони гиромӣ, мошини навбати BMW пятёрка мебошад. соли 96 май, объём мотораш 3, сӯзишвориш ҳам бензин, ҳам газе, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархи мошина 18000 сомон мега 108000 рубли русӣ ба қурби имрӯза мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки фавран фурӯхта мешавад. мошин мелчи кор дорад, бекор нест, мақсад кор дорад, бозам савдо карда мешавад. маълумоти муфассалтар додагӣ нест бардур азиз. касе ки харидор бошен, дар тамос шен, рақамош дар рӯи экран ва маълумотҳои зиёдтара аз худашон дарёфт намоед. шеро бачаҳо, комментарияда нависен кадом мошина мехоҳед, мо обязательно пешниҳод мекунем. илтимос хоҳиш мекунем 75% ки меҳмонен. ҳамватанои азиз 1 дақиқа вақт намегирад, 20 секунд вақт даже намегирад. аз шумо хоҳиш карда мешавад ҳатман канали мода подписатся кунен. наворо просмотрош баланда, лекин лайк нест. ҳамин меҳнатҳои мо бо хотири ҳамин қадар чизае. ҳатман лайк, подписатсара зер. хуб шероинар, наворои мо идома дорад. мошини навбати Opel Vectra B4 соли бароши соли 1996 яъне ду тиш мегием. объём мотораш 1.61, бор дига такрор мекунем, соли 96 май. ҳам бензинай, ҳам газай, ҳама ҳардуш кор мекунад. гази прасой, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад, бахшиш бардурои азиз, газиш гази евро 4 бахшиш узр зиёд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе кору фаъолият мекунад. 25000 сомон нарх шамаги 151000 рубли рӯз мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳуҷҷатҳош 1 солаи, ҳама чизои мошин заводскои, мотор 1.6, 16, кузов тоза, краскаш камтарак лакош паридаган, лекин краскаи заводскоишай бе ягон камбуди, балоно пачка фавран фурӯхта мешавад. ҳолатша беҳад таъриф кардааст. рақамошона дар рӯи экран мондагием. касе ки харидори аниқ бошен, нархи навоша бинен, тоғритон гирад, метавонед дар тамос шавед. шербачаҳо, навора идома метем. мошини навбати Opel Astra F мебошад дар кузуфи универсал, яъне ки караван. соли бароши мошини соли 1994, ҳамин караванҳо ҳам бисёртар пурсидесен последнее время гуфти рӯсо. 94 объём 1.6, бор дига такрор мекунам, ҳам бензин, ҳам газ дорад мошин. мошин ҳолаташ ҳолати беҳтарин мега, коробкаш механик, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. транзитошда гап нест.
нарша 25000 сомон гуфтаст 151000 рубли русӣ мешавад. Бардур азиз, соҳиби мошини хаҳед карда ки ҳолати мошин беҳад хуб аст, ҳолати техникишам беҳад зур. 4 баллони нав хадавоё миёнанд то феврала ҳуҷҷатдора, кузуфиш беҳтарин аст. Мотор 1.8-16 клапанаи зефира, гази евро 4 дора, мошинча беҳтарин аст, фавран фурӯхта мешавад. Сабаби фурӯхтан пул лозим аст албатта. маълумотои зиёдтар рақамош дар рӯи экран аст, қариб ҳамаи маълумотоша додагием. کسی که خریداری انیق باشین میتونین با در تماس شوین. بردروی عزیز، هموطنای عزیز، شخصانی که میخواین ماشینای میخواستگی خود رو ببینین حتما در کامنتر 3 بار یا 4 بار روی هم نویسین. ان شاء الله که ما در خدمت شما هستیم. در کامنتر نویسین. همین خجبک رو هم بسیارتر درخواست میکنین. نرخ نواش خیلی بالانش ده خجبک رو هم. یک تا اوپل خجبک براتون پیشنهاد میکنیم. سال براش سال 1997 مای در کوزفی خجبک اوپل استرایف. объем мотор 1.6 бардур азиз, сӯзишвориш бензин, газ. Коробка передачаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри бохтар, яъне қурғонтепаи пешина қарор дорад. 37000 сомон нарша мегӯяд, 223000 рубли рус мешавад ва албатта ки савдо ҳам карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин хуб аст, кузовшам кузови тоза, краска бесарапин аст, салон тоза, обшивка каштаги гирифтагӣ. рақамошон дар рӯи экран аст. маълумотои муфассалтара бардур азиз метавонед занг занед, бо аз худшон пурсон шавен. маълумотои бисёртара худшон соҳиби мошин ба ҳаматон дастрас мегардонад. боз як тадига хеҷбека барои шумо пешниҳод мекунем бардур азиз. Opel Astra дар кузови хеҷбек. соли бароиши мошин соли 1994 ма, объем мотор 1.6. сӯзишвориш ҳам бензин, ҳам газ, ҳар душ кор мекунад. коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе бардур азиз. нархи мошина соҳиби мошин 28000 сомон гуфтааст. ба қирби ирӯза бардур азиз гардонем 169000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳуҷҷатош 1 сола, танировкаш то 2023 9моҳагӣ, аккумулятори нав, мотор нав кадаги, газ, бензин ҳамаш қонуну қоидааш кор мекунад. ягон камбудӣ, ягон чиз надора, ягон проблема надора мошин. کسی که خریداری سریوز نباشه التماس همون انسان زنگ زنه. رقمشون در روی اکران هست. بردروی عزیز، کسی که خریداری سریوز گفت یکم مرحمت میتونین در تماس شید. بردروی عزیز، دستگیری فراموش نکنین، حتما لایک بذارین، подписаться کنین. اشمو باید یا خواهش کردم. و اما باشد نوار ادامه میتیم. بردروی عزیز، ماشین نوبتی در کامنتر بسیارتر می‌نویسیم. اشکا بخشش کمتر دیر موندیم. Opel Astra H در کوزوفی خجبکش بردروی عزیز. соли бароиши мошин соли 2006 май мошин вагонаи абсолютна, объем мотори 1.4 твин портои, моторои беҳтарин. касе ки мошин харе моторои навай беҳад мотори хубай. сӯзишвориш бензинай, коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаи навартош кор мекунад, ҳамаи навартош бе ягон камбудӣ кор мекунад бардур азиз, барои ки мошин вагонай. мошин дар шаҳри Кулоб қарор дорад бардур азиз. 59000 сомон нарша мегӯяд, 356000 рубли рус мешавад. ва боз ягон чи гузашта мешавад бардур азиз. вагон состояние бояд бор дига такрор мекунам, бер аз худай. рақамош дар экран, касе ки харидора бо маълумотои бисёртара аз худшон занг занен, пурсон шавен. 75% ки меҳмонен бардур азиз, агар лайка намонда бошен ҳатман бардур азиз подписаться кунен. шояд бисёр ам гуфта бошам, лекин ҳатман подписаться. шербачаҳо навора мо бо идома метем. як та дига Opel Astra H дар кузови универсал пешниҳодтон мекунем. солуш соли 2006 май иран бардур аст. 2006 арастамош каштаги, объем моториш 1.8. сӯзишвориш бензини, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошина 60000 сомон гуфтаст, 362000 рубли рус мешавад ва боз ягон чиз мегузарам бардур азиз. соҳиби мошин қайд карда ки мошин 100% мотор қаварғай ҷои мешидагиш ягон тангаи дига мегузарем. агар вайкнене ки плик ҳало не ягон кор надорад, техосмотр кардагӣ ҳамаш қонуни қоидааш қатъи ҳуҷҷатош. рақамош дар рӯи экран аст. касе ки харидоре марҳамат метавонед занг занед, бо маълумотои бисёртар азшон дастрас кунед. хуб бардурои азиз, як та дига Opel Astra дар кузови хеҷбек пешниҳодтон мекунем. соли бароиши хеҷбек соли 1994 май, объем моториш 1.6. сӯзишвориши бензин, газе, коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошина 35000 сомон гуфтаст, ба қирби имрӯза 211000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин беҳад хуб аст.
ягон камбудӣ надора бер аз худай мегирен навоздух кардаги мошин мегирен ҳуҷҷат мекунен газ метен. Рақамош дар рӯи экрани шумо ҳастае. Харидор бошен аввал бинен мошина дар суръатш чӣ хелае, ба метонен дар тамос шуен, баъди липор занг занен. бардурои азиз, мошини навбати Opel Astra G мебошад дар кузуфи хеҷибек. Соли бароши Astra G соли 2001 май, абиём мотор 1.6, сӯзишвориш бензини холия, коробка передачаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина 62000 сомон гуфтеса, ба қурби имрӯза 375000 рубли рӯз мешавад ва боз савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин беҳад хуб, мотор, инжектор, даро электропакет, мултирул, кондитсионер кор мекунад, документҳои яксола, тонировка то охири ҳамин сола, мотор соат бар ин кор мекунад, фавран фурӯхта мешавад. рақамош дар рӯи экрана бе ягон камбудӣ қайд карда як бор дигар, касе ки харидорен дар тамос шавед. хуб шер бачаҳо, мо навора идома метем. Mercedes Benz C-класс мошини навбатия соли барои соли 2007 май, абиём мотор 55, сӯзишвориш бензини холия, коробка передачаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. бардурои азиз, нархи мошина 210000 сомон гуфтеса, ба қурби имрӯза 1270000 рубл мешавад. бардурои азиз, ва боз савдо карда мешавад. нигоҳ кунед бардурои азиз, 222 кадагай 211 касе ки харидорен, ҳолатша беҳад хуб таъриф кардагай, касе ки мегираш тӯй ба тӯй мегарда. харидор бошен, баъд занг занен, илтимосаш мохоҳиш. рақамош дар рӯи экран ҳастад. ягон камбудӣ надора. бояд бор дигар такрор мекунам бардурои азиз, мотор, коробка ҳамаш 100%, тонировка ҳам то августай такрор карда шояд. касе ки харидорам боз занг занен, просто так ғам натен, илтимос бардор. хуб бардурои азиз, навора идома метем. Mercedes Benz C-класс мошини навбатӣ соли бароши мошин соли 1995 май, абиём моторош 1.8, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. бардурои азиз, 45000 сомон нархша гуфтеса, 270000 рубли рӯз мешавад ва боз савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолатш беҳад хуба, мешини ҳай мекунӣ, сечка селекшна, ягон проблема надора. чӣ мушкилӣ, чизи пурсиданӣ бошен, дар WhatsApp ҳамин рақамҳо ҳастанд, марҳамат метавонен муроҷиат кунед. рақамош дар WhatsApp бардурои азиз, лучи занг назанен. шахсоне ки сахт саросмаи занг занен, шахсоне ки муҳимтара, важнитартона, осонтартона WhatsApp хати муроҷиат кунед. рақамош дар рӯи экран ҳастанд. шер бачаҳо, ногуфта намона, илтимос хоҳиш мекунам, касе ки як бор на поёни навора бинед, лайк набошад, лайк камонед, кнопкаи сархи подписатсияро ҳатман зер кунед. бисёр бародарон нависта буданд ки Toyota Camry D любителиш бисёр будай дар канали мо, лекин мо нав дарак дорем. хушӣ мекунем бисёртар монем. ҳатман дар комментария нависед ки бисёр монем ё ки не. соли бароши Camry D соли 2010 май, абиём мотор 2.5, сӯзишвориш танҳо бензина, наваки дромагиҳаи мошин, коробкаш автомата. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошини 115000 гуфтеса, бардурои азиз, 695000 рубли рӯз мешавад. бояд бор дигар мегӯям, вагонаи мошин бе ягон кора, мақсад беҳад састани свежа, нозада. рақамош дар рӯи экран аст. касе ки харидори аниқем, бо хучонда муроҷиат кунед, маълумотҳои бисёртара мефаҳмонатон. мисоли гап оиди мошин, барои мошин вагона гуфтем, уже хитон бояд фаҳмед. эрои нар як ғайрат кунед. аз шумо хоҳиш мекунам, 75% ки меҳмонен, хайк зиёди ки шумо тамошо доред, яъне ки меҳмонен. ҳам кнопкаи сарха ҳатман зер кунед, лайк, агар кингтон набошад лайкан зер кунед. навора идома метем. як мошини дигар вагона бартон пешниҳод мекунем. хушӣ мекунем бисёртар мошини вагона азиз пас пешниҳодтон кунем. камтар ғаждаи мошин Toyota Fielder соли бароши соли 2008, бисёри бад мепурсен шумоам. абиём мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомата. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, идеал нест аст, яъне дар гуфти рӯсо. шаҳри Душанбе дар бардурои азиз, 95000 сомон мегашт, 574000 рубли рӯз мешавад. ҳама чизош заводскоя, ҳама ҷош кор мекунад мошина. тозак SK салон бардурои азиз, ягон расходи зиёдатӣ надора. вариантҳои алиши мошинчаи хуб боша. нарх мекунем, ҳисоб мекунем, гуфтаги вариантҳои бартира. рақамошон дар рӯи экран. харидории аниқ бошен, марҳамат метавонед дар тамос шавем. боз шер бачаҳо, навора идома метем. мошини навбати Toyota Corolla
се мебоша бардур азиз СК соли барош соли 2012 аби омад торош 1.8 коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошини 123 000 сомон мега 743 000 рубл рӯз мешавад ва боз савдо карда мешавад. соҳиби мошин қайд карда бардурои азиз ки мошина ҳолаташ беҳад хуб, ҳамаи наворотош кор мекунад, кам гаштагӣ, устоқати падёмӣ қади биёем проверка кунед, ягон расходи зиёдат надорад, муомила дар назди мошин карда мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо ҳаст. касе ки харидорин метавонед занг занед бо маълумоти бисёртара аз худшон дарёфт кунед. хуб шер бачаҳо, портер гуфтем, портерам бисёртар шид. грузавои мо ваъда додум ҳар наворда кӯшиш мекунем амону хундай портер бардур азиз соли 2007 май состояниш хубай, состояниш бе ягон проблема. такрор мекунам бор дига 85 000 руш мега 514 000 рубли русӣ мешава, кам гаштаге. касе ки харидорин рақамош дар WhatsApp дора, занг занед, харидор бошен, маълумотои бисёртара аз худшон дастрас кунед. шербачаҳо, аз шумо хоҳиш мекунам охири навор омад, илтимос касе ки меҳмон буден подписатсия кунед, ҳатман лайки худро дариғ надорен барои пешравии канал. дар комментария обязательно касе ки оз тамошо дорен нависен кадом мошина мехоҳед дан, мо дар хизмати шумо ҳастем. ҳатман подписатсия кунед, агар мушкил набоша имо WhatsApp чизе ки дорен поделитсия кунед. худованд нигаҳбон, ҳазор омад барои дастгириҳои беҳтаринтон.